Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷаи, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми деҳқон. Дӯстони азиз, ширкати бародармон Алиро тавсия медиҳем ки яъне ки техникаҳо роӣ мекунад аз давлати Хитой бо нархи арзон. Касоне ки дӯстони азиз дар кортон бошад, иншоалло ки беҳтарин метавонед мисол заказ кунед, беҳтарин техникаҳо ҳастанд ки мини трактор, мотоблок ҳами хеле чизҳо роӣ мекунад. Фақат шумо дар ватсапашон нависед, ҳатман аз номи сомонаи мо Насим Теҷа метавонед салом расонед. Навора дӯстони азиз бо диққат то охир тамошо кунед, беҳтарин навор шидагиай, яъне ки шумо аз нархи навои техникаҳои имрӯза бохабар мешавед. Салом бародаро, марҳамат. Мебинем вариантҳои беҳад хуб ёфтагиам. 4 дона аст Lowell 504 бародаро, 504 8 барскорсо, мостои масад хеле мостои калон, мостои средни қадӣ. Мебинем короче аввал на мосои пеш аввал будем мебинем тракторамаш на пана вообще суда будаги неста, бухачон казирок доранд, 4 силиндроҳо, ина чуанчай, мотори чуанчай қати, ина силиндрош абишни, ай ҳами модело мақсад хмонда бисёр мерава, медонем чӣ хеле ки на балонои қафоро мебинем. Балонои қафо чанда 12428, балонои пеш 820, бале 820 ҳам мосои қафоро мебинем. И 4 дона ҳамаш як хеле, ина ҳамаш казирок доранд, балон ҳамаш мосто ҳама як хеле, ина мебинем. ина охиронгиш, ина 4 дона пешон чӣ доранд, бо санг доранд. Так, ина саволонгои оригинал, фақат соли 2023 вообще истифода бурдаги нестанд. Ҳами агар 25 шаб бигири бародарҷӣ, ягон фегапо 15-20000 30,000 сомон қиматат меғалта. Лекин ҳами 23, ина 27 маги вообще караги нестанд. Марҳамат, кадом мера ки дар кор шуд бародаро, нархора таги видео мемонам. 904 донфунг бародаро, ина варианти беҳад хуб, нархи беҳад мақсад хуб қати ёфтагиам, на панавай 2024 чанд маги боз мебинем. ина мақсад варианти беҳад хуб пайдо шудак. ино моторои 4 силиндр дорам бародаро, основно моторои Юто ва чанчай, хеле мақсад чанчай суда мебаранд. ина 24-11 моҳаги бародаро, и бигем ба яйсо 25 меравад. Темболи тагапон трактор на панава ягон чи паке маге чикандаги не салон шаминем, кондиционер дорад, печка дорад. на кондиционер бон хеле пақаги нав доран ё. ана ё бародаро 12/4 скорсан. 12 ина бо автоматик мешавад, дастхати мекунед, поча газанево дастхати. мақсад ино беҳад удобниам бо донфунго. мебинем кашсай донфунго мақсад дигар хеле бо медонем ҳамон. но науш бародаро 904 аз завод ҳам ждат мекунӣ, ҳам нархш қиматай. ҳанӯз мо ёфтагием в наличии дилероан. баъд нархҳои арзон 2024 моҳаги буд. ба ясо бигем ҷои чӣ дохилша мосоша бинед, мосои донфунг, мосои хичаям. ина чӣ хеле мосои калон дорад. ина мақсад детайла мебинем, ина гидробихдош кадом мера ки бо мақсад ягон савол бошад метавонед ки напрсед бародаро. беҳад мақсад аз ҳама бренде ки аз ҳама модели ташни бренд ва аз ҳама модели ки мардум ишо меписанд, Юто 954 бародаро, марҳамат 954 LX 4 силиндра 2022 бародаро, беувайне ки соати кориш беҳад камай. ябне ягон фегапо аз нав ягон фарқатш намекунӣ. агар ҳам як фегапо ягон одами шутри бошам метавонам гӯям ки навай бигзаронаш. ягон чи фарқатш намекунӣ, тозаш мекунам ва фурӯшам. не ки бародаро 2022 солай. ина мақсад балонош нав иваз шудагианд, барои хонбарои хеле рӯй мекунем. 6 дона чи противовес мақсад санаид мекунем вақти равон кунӣ. ина мостошона мебинем. мост, коробка, мотор бародаро ягон проблема надоранд. ана панавай намебинем. кабинша мебинем. хай кабинш канта чиркинай. ина 2026 моҳаги. ина кабинша ҷина панавай бародаро. ина кабинш на ҷина панавай. кадом мера ки дар кор шуд мақсад хоҳишмандо. ина кондиционер доран ё тамом. ина чё диё мео контяо мео мам кима так бародаро без кондиционер даст, что кадом дар кор шуд абайш мекунем. ахир таги видео мешавад. варианти беҳтарин аз ҳами 2 дона аст бародаро, что аз ҳами 954 соли 2022 дона аст. мо ҳам асаном вариантҳои ёкараги ҳамаш ҳамида 20 боло 23 пичорад ёкесам. бинед бародаро сасаниш беҳад хуб аст.
Так, як варіанти беҳад хуб ёфтам. Юто 704 без кабин 2022 беҳад соат чиз ҳастани хуб аст. 156 соати кор дорад. 4 цилиндра ҳай бародаро. Сасан я бинохи, сасан ганда навай. Я мақсад кадом успет кина бигира барои ки дона яви. Кадом успет кар мегирад. На. Мостушон прямо балон да рафтагия на. Ҳолати беҳад хуб дай. Кадоме ки успет кар я мегира бародаро. Я бо чи мешавад? Майда калон кара мешавад я. На. 2022 солай 04. Я 150 соат кор дорай. Бая ҳисоб ҳеҷ кор караги нест яби ҳама мотор машина вай.不要开。要不要打开？对，老板打开，好好。马头前面不能。按一下不就了吗？按一下。啊，这给拿。按一下啊，这是纸下来的，这上面是支架。嗯。支架。那里来。支架。哎，走到这来。我吃了一个。варианти навбатии мо бародаро Yuto MF804 соли 2022 4 цилиндра 400 соати кори дорад бевай сасани шабинез аз нав ягон фарқат намекунад ина мост кабинет ҳама хе ки борон бодаги ҷазриштаги ина мостро бинед мостошон балоношон намақсад хай бигем ба ҳисоб ина салоношон ина сидени ягон проблема мебинед бародаро ина сасаниш ганда хубай 2022 чанд моҳаги 3 моҳаги бародаро балонон на панав мақсад на сасан трактора бинед балонос пост ина ягон проблема мебинед беҳад хубе бародаро аз ҳама мақсад муҳим чия ки нархро арзон мегирем беура яъне 22 23 24 нав ба ҳисоб мераванд ягон проблема надоранд кадоме ки мақсад харидор шина мебинем мохтошуна чушуна моторо ягон вообще ягон проблема надоранд ҳама мегум ку чизое ки ман сёнка каресам павафлесам ино ҳамаша ман уверенам худамда баром қачикесам сёнка каресам на кадомера ки дар кор шида MF804 бародаро смела метонед бигир ягон ҷо тарс неста беута проблема мекунад иншалло ки гапҳо ягон чи намекунанд ё так бародаро мебинем вариантҳои Yuto LX 1604 2025 се моҳагӣ на панав салон даанд ана паутия нархошон арзонтар мешавад назар ба аз завод гирифтагимон бо темболи наличианд так балонро алиш мекунем хамонда балонои хеле рост чи меравад оса меравад наи трактовесора вақти равонкунӣ установид мекунем хай мотор Yuto ҷакши лив гандама ино 6 цилиндран бародаро ина ҳар дучам ягай хай салони маша бинем так мебинем гуфта гапо ягон чиам ҷои тарифкӣ чам нест Yuto-ра ина мақсад мусои қафо мусои хеле калони биқаги парги дарозиш ки бисад балонро ваз мекунем боз акад чанд нишонтон метавон бародаро салонша салон ёда уже на чиштаги 2025 да навигари штаги оз машмуда мегум на 2025 чанд моҳаги 3 моҳаги гуфтем на мебинем салоношон калони баҳазур ана айҷа бо як вариант дига ки наво дабак штаги на 1 соату 1 соат да бигем соати кори дорад ана так иҷа бо наи чи дабак штаги барои экономич нест баҷа дастхати газа похати судан мебарем дастхати судан мебарем ана бош дорад ино фақат ҳози бо скоршам ивастагиан ана баъд ина бо камера дорад хай ино бо мақсад дигар хеле бадан кондитсионер доранд ина кондитсионер музикали бош доранд салоношон гандаи хеле удобни мягки сидениё биқаги так нархор дар таги видеомон бародаро кадомера ки дар кор шуд марҳамат мебинем Yuto LX 904 так Yuto LX 904 мебинем бародаро 12 ба 12 ва 12 ба 4 скорсо мешаванд 4 дона адапташон доранд паркиавес доранд хайно балоношон калонайма хай Yuto мақсад ино чи хишма доранд мост пеша мебинем мост баъд чи мегам бо моторошон ҳамаш тагапо производствоями Yuto-ра хичайна карта соли 2025 бародаро наличиай ҳами агар аз об закасем ҳам времаш долгай ҳамига нархош қимата меғалтай намебинем даруни кабинша та кабина ки ина кабинша бинем кабинаш калон кишод кондитсионер печкали боширад нек на реально кабини кишодта на гуфтем ҳам
چند در دور تنی سولش 25 یک ماهگی نه کدوم میره که مقصد در کره نه با اون قفوش چه کال نبینه باردارو با اون قفوش از میره چنده 16 و 39 و 34 میبینیم کدوم میره که الیکس در کره مرحمت که با خیلی هست وریانت های 150 هست وریانت ها بسیار مرحمت так варианти навбатӣ арбуз бародарон 1404 пи серия 1404 и импрежага бародарон мотори қати ловл совместна ана 6 цилиндра ай дар 18 солаш соати кориш 1000 соат зиёдтар ай 1000 соат зиёдтар ай сасяниш мақсад беҳад хуб як мотор мост бозо апке проблема надора хай берун майрун ягон ҷош кам кам зангзаги аст бародарон ина хитиёт ман мегум мақсад ин нархда ягон ҷо намёбед и хел тракторро 1018 гуфтем ина кабин мабиниш ҳамаш хеле тоза хеле чӣ бигум чирки не хеле агар проблема надора хеле ягон ҷо шикастагӣ нест фақат камтар хӯрафтагӣ хеле мигем камтар чиркиштагӣ чангпанг так волнош слишком калон дерски 6 цилиндра гуфтем мотори ловл қати компания ной ловл совместен ё просто я нишон мекунем хорошо да моторш қати мосош тарафо шавофи ҷавоб мегим слишком дерски бадан кадом яке дар кор шида мебренд марҳамат бардаро